Бинандагони азизу арҷманд, ассалому алайкум. Шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем. Ҳамешагӣ барномаи тиббии тавсияи табибон аст, ки тариқи телевизиони ҳафт ситора манзури ҳар яки шумоён азиз гардонида мешавад. Хотиррасон мекунем, ки барнома бо ҳамкории Маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти Суғд ва инчунин Раёсати тандурустии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд кор меояд ва мо дар ҳар барнома оиди як намуди беморие суҳбат мекунем ва дар меҳмонии барномаи мо бошанд табибони пуртаҷриба ширкат меварзанд ва барои шумоён оиди аломатҳо, роҳҳои дурусти табобат ва пешгирии ин ё он намуди бемориро гуфта хоҳанд гузашт. Пас аз чанд лаҳза бошад, меҳмони барномаро ошно хоҳем кард. Бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. Ин навбат дар меҳмонии мо муаллимаи азиз муҳтарама Ҷӯраева Муҳаббат, табиби кӯдакона, ташриф оварданд. Ва хуб, муаллимаи азиз, ташрифатонро хайрамақдам мегӯем. Хуб, бояд хотиррасон кунем, ки бинандагони азиз, таҷрибаи кории меҳмони барномаи мо тӯли наздик 50 сол аст ва инчунин дорандаи унвони Аълочии тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд ва имрӯз бошанд кору фаъолияти худро дар яке аз марказҳои саломатии шаҳри Хуҷанд, яъне маркази саломатии рақами дуи шаҳри Хуҷанд ба роҳ гузоштаанд. Ва инчунин, муаллими азиз, мо бисёр мехостем бо шумо оиди як бемориҳое ки мавсимӣ суҳбат карда бошем, чун аллакай ёдовар шудем, ки наздик тӯли 50 сол аст, ки таҷрибаи корӣ доред ва дар ин муддати тӯлонӣ, гӯем, садҳо, гӯем, шояд ҳазорҳо кӯдакон, гӯем, ҳамроҳи модаронашон назди шумо барои гирифтани тавсияҳо ва инчунин шифо ҳам ёфта рафтаанд ва имрӯз шифо ҳам ёфта истодаанд. Ва ман инҷо бисёр мехостам, муаллимаи азиз, оиди бемориҳои мавсимӣ суҳбат карда бошем. Марҳамат. Раҳмат, ташаккур ба шумо. Чӣ хеле ки маълум аст, ҳоло мактаб сар шуд, ҳама кӯдакон ба мактаб рафтанд, ба кӯдакистонҳо боз, яъне бо якдигар тамосгирӣ сар шуд. Онҳо дар як ҷо ҷамъ мешаванд, бозӣ мекунанд, дарс мехонанд. Бемориҳои мавсимӣ гуфтем, ин ба монанди зуком, бемории шадиди роҳи нафас, қисми боло ва қисми поён мо ҷудо мекунем. Чӣ хеле ки маълум аст, аз рӯи ҷисми кӯдакон, анатомофизиологӣ гӯем, онҳо фарқ мекунанд аз мо калонсолон. Бо чӣ? Махсусан бо сохти роҳҳои нафас, яъне роҳҳои нафаси кӯдакони то 5 сола, гуфтем, масалан, бисёр кӯтоҳ ва васеъ мебошад ва бинобар ҳамин вақте атса задан, сулфа кардан, бо бемор тамос гирифтан, онҳо тезтар ба ин беморӣ гирифтор шуданашон мумкин. Бемориҳои мавсимӣ ба монанди, гуфтем, ана фарингит, бронхит, яъне узвҳои нафаскашии кӯдакон бисёртар ба ин дучор мешаванд. Барои чӣ? Барои он ки ин ҳам вобастагӣ дорад ба иммунитет. Яъне пастӣ ва баландӣ. Албатта, агар иммунитет паст бошад, ин хел кӯдакон бисёртар ба бемориҳо гирифтор мешаванд. Барои чӣ? Барои он ки узвҳои сохти узвҳои нафаскашии кӯдакон, респираторный тракт агар гӯем, ин узвҳои нафаскашӣ сар мешавад аз бинӣ, баъд гулӯ, ҳалқ мегӯем ва бронхҳо, давомаш мемирад трахея. Вақти шамолкашӣ, вирус ки тезтар паҳн мешавад назар ба бактерияҳо, инҳо барангезандаҳои бемориҳои зуком, бемориҳои шадиди роҳи нафас, ба монанди чихеле ки дар боло қайд кардам, фарингит, бронхит, яъне инҳо қисми болоӣ. Вақте ки қисми поён мешавад, ин аллакай ба оризаҳо оварда расонида, ба илтиҳоби шуш оварда мерасонад, ки ин беморӣ ба бисёр кӯдаконе, ки онҳо бемориҳои оризанок доранд, ба монанди камхунӣ, беморӣ, гуфтем, илтиҳоби бодомакҳо, тез тез касалшавӣ, шамолхӯрии зиёда аз чор маротиба дар як моҳ бемор шавад кӯдак, инҳо тезтар ба бемориҳои, гуфтем, гирифтор мешаванд узвҳои роҳи нафас. Чӣ хеле ки ба мо маълум аст, навъҳои зуком агар гирем, хеле бисёранд ва онро муайян карда метавонад фақат бо вирусологӣ. Таҷҳизотҳое, ки мо дорем, на ҳама вақт бо он мо муайян карда метавонем, зеро худатон нағз медонед, ки ковид-19 чӣ қадар вазнин гузашт ва чӣ қадар одамонро аз байн рабуд ва оризаҳои онро мо ҳоло ҳозир ҳис карда истодаем, зеро ба бемориҳои хеле вазнин оварда расонид ковид-19. Бинобар ҳамин, ҳоло бошад, намуди барои муайян кардан намудҳои бисёри зуком тез-тез ҳамасола дигар шуда меистанд. Яъне шакли худро дигар карда истода. Намуда, шаклаш, тип ё серотип мегӯянд, иваз карда меистад. Вирус ҳамин хел барангезанда мебошад, ки ба муҳит мутобиқ мешавад ва вақте ба организм, мисол, 3 метр, мисол, дуну кӯдакон бошанд, онҳо тезтар ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, зеро онҳо бозӣ мекунанд, медаванд, даҳанашон кушодагӣ, нафасгирӣ на фақат аз рӯи аз бинӣ ва бисёртар бинӣ маҳкам бошад, онҳо бо даҳон нафас мегиранд, ки чанг, ҳавои, мисол гуфтем, аз ифлос ё чиркин ба роҳҳои нафас мерад ва мешинад. Дар ҳамон узвҳои роҳи нафас шишта, онҳо процесс, яъне сар мешавад илтиҳоб. Бинобар ҳамин, кӯдаконе, ки масунияти баданашон, яъне иммунитет паст мебошанд, онҳо тезтар ба ин бемориҳо гирифтор мешаванд. Намудҳои агар грипп, яъне зуком ба биёем, инҳо намуди зукоми А, Б, ҳоло бошад ковид-2 ҳам муайян карда мешавад, фақат бо роҳи лабораторияи вирусологӣ муайян карда мумкин. Вируси H1N1 ин буд ва мемонад. Вируси парагрипп як, ду, се, чор то панҷ типаш ҳай ва боз як вируси бениҳоят вазнин гуфтем, ин бокавирус номаш ҳамин хел ва аденовирус мегӯянд. Бо як инҳо намуди ҳамин зукоме, ки бо аломатҳои худ фарқ карда мешаванд. Масалан, агар аденовирусро гирем, ин илтиҳоби пилкҳои чашм ва роҳҳои нафас, чашм хил мекунад, дард мекунад, сурх мешавад ва аломатҳои илтиҳоби роҳҳои нафас ба ин алоқаманд аст. Бинобар ҳамин, ин беморӣ, инчунин умуман ҳама бемориҳои вирусӣ оварда мерасонад ба оризаҳо. Баъд мо мегӯем, ки вирусна бактериальный форма, вақте ки оризанок мешавад. Бинобар ҳамин, барои муайян кардан ҳамин чӣ хел ки дар боло қайд кардем, боз як вируси ҳоло ҳозир нав муайян шудагӣ, ин метавирус мебошад. Метавирус, метапневмовирус, яъне пневмо роҳи ҳа роҳи нафас ва бисёртар шушро ба ин ҷалб мекунад ин вирус, яъне бо аломатҳои баландшавии ҳарорати бадан, озноб, лихорадка, яъне табларза, сулфа, сустшавӣ, кӯдак аз хӯрок боз мемонад. Умуман, агар гирем, онҳо ба якдигар монанд мебошанд. Аломатҳои ҳамин бемориҳои вирусӣ ба якдигар вобастагӣ доранд. Чӣ хел ман дар боло гуфтам, намудҳои вирус бисёр аст ва барои муайян кардан ҳоло ҳозир инҳоро дар пажӯҳишгоҳҳо, институтҳои вирусологӣ, масалан, дар Россия Гельмгольц дар Москва муайян мекунад, монда бошад, мана лаборатория ҳоло Диамед муайян карда метавонад намудҳои вирусро ва ба ҳамон намуде, ки муайян шуд, мо табобатро оғоз карда метавонем. Барои чӣ? Барои он ки чӣ қадар пештар агар оғоз намоем, ҳамин қадар мо оризаҳое пеш мегирем. Ба инҷо, муаллими азиз, ташаккури зиёд. Хеле як маълумоти кӯтоҳ ва муфассал буд барои бинандагони азизи мо. Ман бисёр мехостам оиди ҳамон охирон ду вирусе, ки номбар кардед, каме бештар истода бошем ва барои бинандагони азизи мо ҳам маълумоте мегуфтед. Ва чуноне гуфтед, ки намуди вирусҳо ба ҳам наздик, хело монанд ҳастанд ва инҷо табобати онҳо ҳам як аст ё табобати онҳо куллан аз ҳам дигар фарқ мекунад? Бояд қайд намуд, ки вирусҳо умуман бемориҳоро умумӣ гуфтан мумкин, то муайян кардан яхел. Махсусан ҳамин метавирус, метапневмовирус, яъне ин ҷалб мекунад шушҳо, шуши баданро. Барои онро муайян намудан бениҳоят кӯдакон онро вазнин мегузаронанд. Муҳлати табобат? Ҳозир, вақте ки бемор сар мешавад, ин аз 3 соат Оғози беморӣ гуфтем, то 3 рӯз аломатҳо пайдо мешаванд ва баъде агар муайян карда, муолиҷаро ва пешгирии онро накунем, ба оризаҳо оварда мерасонад. Биноан, метапневмовирус ин беморие, ки бениҳоят вазнин мегузарад, махсусан дар кӯдакон. Яъне аломатҳои он: баландшавии ҳарорати бадан, сулфа, табларза, кӯдак бениҳоят лоғар мешавад, аз хӯрок боз мемонад, камхунӣ пайдо мешавад, зеро вирус ин бадани инсонро заҳролуд мекунад. Вақте ки заҳролуд мекунад, ҷалб мешавад тамоми узвҳои бадан. Барои чи? Барои он ки вақте ки таб баланд мешавад, ҳарорати бадан баланд мешавад, ба ин ҷалб мешавад мағзи сар, ҷалб мешавад кори дил, вайроншавии кори дил, шуш, роҳҳои нафас, умуман ҳама узвҳои бадани кӯдак ба ин алоқаманд мешаванд. Бинобар ҳамин, барои пешгирӣ намудани ин бемориҳо, вақте ки аломатҳо, нишонаҳои аввалини ин бемориҳо пайдо мешавад, умуман зуком гуфтем ё ин ки бемориҳои шадиди роҳи нафас ки пайдо мешавад, ҳатман беморро ба ягон хонаи алоҳида гирифтан, ба ӯ нӯшокӣ бисёр додан, албатта, ба духтури оилавӣ муроҷиат намудан. Ва аз ҳама асосияш, ҳоло бисёриҳо ба мана Гугл, интернет медароянд, расонаҳо медароянд, модарони ҷавон махсусан муолиҷа, худмуолиҷакунӣ даст мезананд, ки ин оқибатҳои нағз надорад. Ва инҷо ман бисёр мехостам, муаллими азиз, навакак аз шумо оиди маҳз ана ҳамин худмуолиҷа пурсон шуда бошам. Ва чун дар боло ки мо гуфтем, аллакай наздик таҷрибаи нимасрии корӣ доред ва бисёр мехостем назари шуморо нисбати модарони ҷавони имрӯза ва модарони ҷавони дирӯза шунавида бошем. Ва бисёр мехостам худмуолиҷа, чӣ хеле ки як мавзӯи хуберо бевосита зикр кардед ва замоне ки оғози фаъолияти шумо буд, шояд назар мекунем ба 20 сол пеш, ба 30 сол пеш, он замон ҳам чунин буданд, аз назди худ модарони ҷавон ба худмуолиҷа шурӯъ мекарданд ё ин гӯем як даҳсолаи охир ба мӯд даромадааст? Ҳатман, чӣ хеле ки шумо хуб қайд кардед, 10 солҳои охир ба интернету дигар дигар расонаҳо бисёртар ҷалб шуданд ҷавонон, модарони ҷавон. Вақте ки ба қабули ман меоянд, ман тавсияҳои худро дода равон мепурсам, ки шумо фаҳмидед, оё ман чӣ навистам фаҳмидед? Агар савол дошта бошед, ҳатман пурсон шавед. Онҳо нуқтаи назари худро ба ман мегӯянд, ки масалан, ба ҷои ин доруворӣ ман инро ман додани ҳастам ё инро ман дода истодаам, ё ин ки аз интернет ман инро гирифтам ва ба кӯдакам оғози муолиҷа намудам. Ман мегӯям, ки хайр набошад, ба назди ман барои чӣ муроҷиат кардед шумо, келин? Чӯ омдид ман ба мисол, медонед чизе муолиҷа кардан, ҳар як бор тавсияи шумо гирем. Ҳатман барои ҳаминҳо ман гуфтани ҳастам, ки худ муолиҷа кунӣ ин бениҳоят оқибати бад ба оварда расонданаш мумкин. Барои чӣ? Барои он ки мо барангезандаро намедонем, аз куҷо пайдо шудани беморӣ, чӣ хел ҳолати кӯдак. Мисол, агар ҳарорати бадан баланд ки шуд, чӣ хел ки ман дар боло қайд намудам, пардаи луобпардае гуфтем, мағзи сар ба он ҷалб шавад, ба кӯдак баъди баланд шудани ҳарорати бадан ба ташаннуҷ гирифта шуданаш мумкин, яъне судороги. Агар оддӣ бигӯям, ҳама медонад, ки судороги. Барои чӣ? Барои он ки чӣ хел ки дар боло қайд намудем, вирус хеле заҳролуд мекунад организми кӯдаконро, умуман калонсолонро низ. Вирус на умуман фарқ дорад аз бактерияҳо. Барои чи? Бактерия кори худро суст сар мекунад, оғози ҳамин илтиҳоби бактериология сусттар оғоз мешавад, ориза ҳам дертар пайдо мешавад, лекин вирус, чӣ хеле ки гуфтем, ва тезтар ба организм ворид шуда, аз 3 соат кори худро оғоз мекунад, то 3 рӯз аллакай ба оризаҳо, агар муолиҷа оғоз нашуда бошад ё ин ки баръакс нотуғрӣ бошад, нодуруст муолиҷа кунӣ бошад, вай ба оризаҳои гуфтем бисёр вазнин оварда мерасонад. Нейротоксикоз мегӯем. Масалан, агар вирусе ки вай ба мағзи сар, ба пардае ки мағзи сари мо, ин ду паллаи чормағз ба монанд, модели чормағз гуфтем, ин мағзи сар ва болои ин мағзи сар ба парда ҳаст. Вақте ки ин парда вирус дохил мешаду онро илтиҳобашро сар мекунад. Мағзи сар варам мекунад, об пайдо мешавад. Ана ҳамин ҳолат ба ташаннуҷ дида мешавад. Ин, албатта, на ҳама кӯдакон ин хел ҳолат ба оварда мерасонад, лекин кӯдаконе, ки иллати майнаи сар киди таваллуд шудаанд, ҳоло шумори ин хел беморро бисёр худатон медонед ва сабабҳояш бисёранд. Модарони ҷавон ба камхунӣ гирифтор шуданд, масалан, гуфтем, ҳомиладорӣ вазнин мегузаронанд ва кӯдаконашон вақте таваллуд, агар Худо накунад, ки ноф гирди гардан печида бошаду мағзи сар аз, гуфтем, оксиген ками кам таъмин шуда бошад, ин хел кӯдакон тезтар ба ҳамин бемориҳо гирифтор шуда ва ташаннуҷ, судороги оварда расонданаш мумкин, ки оқибаташ хуб нест. Ва инҷо, муаллими азиз, бевосита мо боварии комил дорем, ки аз таҷрибаҳои кории шумо истифода хоҳем кард. Ва чуноне ки гуфтед, вақте ки ана ҳамон фарзанде, ки ҳангоми таваллуд печ задани нофи дар гирди гарданаш, гуфтем, бо чунин ташхис ба дунё меояд, ва албатта маълум аст, ки он тамоман бемории шифоёбанда аст, агар сари вақт муолиҷа кунад, ё бо ана ҳамон, гӯем, намуди беморӣ то охири умр мемонад? Агар муолиҷа сари вақт ва дуруст муолиҷа кунанд ва ба тавсияҳои табибони невропатолог, духтурони асаб, гуфтем, аз муоинаҳо гузаронида, модарон ҳамон тавсияҳоро сари вақт оғоз намуда, муолиҷа карда, дар муоинаи ҳам ҳармоҳинаи табибон бошад, албатта, кӯдакони мо бисёр бо ин хел аломатҳо таваллуд мешаванд, барои он ки саломатии модарони ҷавони мо он қадар хуб нест. Инро ман бояд қайд намоям, ки барои чӣ? Барои он ки ҷавон писаронро дар мактаб дар синни 16-солагӣ аз муоинаи чуқури тиббӣ мегузаронанд, онҳоро ба артиш тайёр мекунанд. Бинобар онҳо ҳама вай рафта аз муоина мегузаронанд, дар комиссариати ҳарбӣ ба қайд мегузаронанд. Ба онҳо диққати ҷиддӣ дода мешавад, ба саломатии ҷавон писарон. Аммо духтарони мо бошад, на ҳама вақт. Ин ман эрод нест, лекин таъкид кардани ҳастам, ки ба модарони оянда, ки духтаракони мо мебошанд, ҳатман ба ҳолати саломатии онҳо аз муоинаҳои саривақтӣ табибон гузаранд. Ҳамшираҳои оилавиҳои мо ҳамарӯза рафта онҳоро таклиф мекунанд, ки аз муоинаи тиббӣ гузаронед, духтароя биёред, муоина гузаронед. Барои чӣ? Барои он ки онҳо модарони оянда ва фақат модари солим кӯдаки солимро ба дунё меорад. Бинобар ҳамин ба саломатии ҳам ҷавон писарон ва ҳам ҷавон духтаракон мо бояд аҳамияти ҷиддӣ ва бетараф набояд бошем. Ва инҷо маълум аст, ки, муаллими азиз, духтаракон, чун оиди андешаи шумо мехостем боз як суоли дигаре пурсон шуда бошем. Маълум аст, ки вақте ки ҳамон фарзандони мо, чун хо писар ҳастанд, хо духтар ҳастанд, падару модар бояд инчунин гӯем, вазифадор ҳастанд. Аслан падару модарон ҳамеша худ вазифадор ҳастанд. Ва инчунин боз гӯем, чӣ хеле ки хуб гуфтед, бояд боз ҷиддитар аҳамият дода бошанд, вақте ки фарзандонашон, гӯем, ба синфҳои болоӣ мерасад. Инҷо маълум аст, ки шояд синфи нӯҳум бошад, муаллима, синфи 10-ум бошад. Аз синфи чандсолагӣ бояд ана ҳамон модарон духтаракони худро ҳатман як маротиба аз ташхиси духтурони оилавӣ гузаронанд? Дар синфи ҳафтум, дар синфи ҳаштум, 10-ум ё инҷо пас аз хатми мактаб? Бояд қайд намуд, ки дар як сол як маротиба дар мактабҳои таҳсилоти умумӣ, хоҳ мактабҳои, гуфтем, хусусӣ бошад, бригадаи табибони мо, мутахассисон, иборат аз ҳама намуди мутахассисон, то, гуфтем, духтурони амрози духтарона, амрози занона, духтурони чашмпизишк, асаб ва дигар мутахассисон ҳам дар боғча дар як сол як маротиба муоинаи чуқури тиббӣ мегузоранд ва инчунин дар мактаб ҳама сола рафта, аз моҳи сентябр оғози ин маърака сар мешавад то декабр, ҳам духтаракон, ҳам ҷавонписаронро аз муоинаи чуқури тиббӣ, углубленный медицинский осмотр. Ин аз давраҳои шӯравӣ монда буд ва ҳоло ҳам ин давом карда меистад. Тамоми табибони мо, иборат аз ҳамон мутахассисон дар боло зикр карда, онҳо ба муоина ба мактабҳо мераванд ва мо аз директорон ва роҳбарони мактабҳо хоҳиш мекардем, ки алоҳида шароит барои Муоинаи духтаракон, муоинаи ҷавонписарон алоҳида бошад, ҳуҷраҳо омода бошанд. Барои ҳамин ман ҳам ба роҳбарони маорифи шаҳр муроҷиат кардани ҳастам, ки дар ҳар як мактаб бояд нуқтаи тиббӣ дошта бошанд ва шароит муҳайё бошад барои гузаронидани муоинаи чуқури тибби мактаб. Ташаккури зиёд. Ва инҷо, муаллима, бисёр мехостам боз назари шуморо ба суоли болоина гӯем, каме шунавида бошем. Оиде гуфтем, ки ана ҳамон худмуолиҷа ва будан дар таҷрибаи фаъолияти шумо модари ҷавоне, ки гӯем, ба худмуолиҷа шурӯъ кард ва аллакай, гӯем, шояд дар хона, шояд ҳафта бошад, шояд наздик моҳ бошад, фарзанди худашро, гӯем, муолиҷа кард ва дар натиҷа ягон хубие надид ва чӣ хеле ки аллакай дар боло худи шумо қайд кард, назди шумо овард, гуфт: «Муаллими азиз, фарзанди ман ҳолаташ вазнин шуда истодааст». Вақте ки суолу ҷавоб мекунед, баъд оҳиста якак мегӯяд, ки ман тӯли 10 рӯз мешавад, ки худ муолиҷа карда истода будам. Оё буданд дар таҷрибаи кориатон? Буданд ва ҳастанд. Барои чӣ? Барои он ки онҳо мегӯянд, ки ман тавсияи шуморо гирифта монда будам ва аз рӯи ҳамон тавсиятон муолиҷа кардам. Ман мегӯям: «Келин, ҳолати дафъаи гузашта дигар буд, ҳоло бошад, фарқ мекунад. Барои ин беҳтар мешуд, ки шумо ба муоина меовардед ё агар натавонед, духтури оилавиро ба хона таклиф кунед». Барои чӣ? Барои он ки дорувориҳо, агар рости гап гӯям, ман ба ягон дорувориҳое, ки ҳозир ворид мешавам, боварӣ надорам, зеро онҳо на ҳама вақт ва ҳар як организм аз якдигар фарқият дорад. Бинобар ҳамин бояд онро аввал муоина карда, тарзи нигоҳ доштани доруҳо. Масалан, баъзе доруҳо бинем, агар шишачоаш сиёҳ ё ки коричневый, барои чи онро фарқ мекунад? Сафед бани гуфтем, дар оинаи сиёҳ шиша медонам, барои он ки аз нури офтоб вай дору вайрон мешавад. Вақти ҳаво даромадан, баъзе шарбатҳое ҳастанд, ки давоми 2 ҳафта истеъмол карда, баъд вай мумкин не, барои он ки вақте ҳаво медорад ё ин ки дар гармӣ нигоҳ медоранд, дору ҳолати таъсири фоиданокашро вайрон мекунад, гум мекунад. Бинобар ҳамин, албатта, ин хел модароне ҳастанд, ки ман худам чу бемор чанд рӯз боз кӯдакатон бемор, ҳамана як ҳафта шуд, 3 рӯз, 4 рӯз ё 10 рӯз шуд, ҳа чӯ наовардед? Ҳама вай доруҳое додан, беҳтар нашуд, ҳам бо овардам. Ҳам шароити хонаам бояд қайд кунем, ки на ҳар як оила хоҳиша, масалан, гуфтем, хуштоманои ман ганда кардани нестам, ман ин хел вазифадор нестам, лекин чун овардед, ҳа, очаш гуфтанд, ки дуруст мешавад, ё ин ки дадош гуфтанд, ки сунӣ мебарӣ, ё ин ки мо дору нависта метиҳем, тавсиямо дорухат мемонад, дору сари вақт овардагӣ не, кисти дадош бамондааст, аёдашон буровардиян, сари вақт наовардан. Акун шароити маишӣ ҳама ҳар хел. Бинобар ҳамин хуб мешуд, ки ҳамон тавсияҳо сари вақт иҷро мешуданд барои оризанок нашудани беморӣ. Чӣ хеле ки дар боло гуфтем, вирус хеле, вирус ин бемории бад ва тез сар мешудагӣ, ҳолате ки оризаҳояшам инчунин вазнин мегузаронад. Масалан, ҳамту ба зуком ё ин ки бемории шадиди роҳи нафас диққати ҷиддӣ намедиҳанд ва масъулият ҳис намекунанд. Барои чӣ? Барои он ки онҳо мумкин табиб нестанд ва ҳолати онро ҷиддӣ муайян карда наметавонанд. Лекин чӣ хеле ки дар боло қайд намудем, вирус заҳролуд мекунад. Тамоми ҷисми кӯдак. Тамоми ҷисми кӯдакро. На фақат, гуфтем, ман ҳозир бисёртар ба мағзи сар эътибор додам. Барои чӣ? Барои он ки бисёр кӯдакони мо бо иллати майнаи сар таваллуд мешаванд ва онҳо ба оризаҳои нохушоварда расониданаш мумкин. Лекин вирус зуком ба бемории илтиҳоби шуш, илтиҳоби пардаҳои дил, гурда ва умуман он ҷисме, ки масъунияти бадан паст аст, ба онҳо бояд қайд намуд, ки масъунияти бадани инсон, иммунитет бисёртар ҷойгир шудааст дар рӯда, умуман брюшной полость, яъне қисми поёни шикам мегӯем. Дар ҳамон ҷо масъунияти бадан, иммунитет бисёртар мустаҳкам мешавад. Вақте ки истеъмол мекунем меваҳо ношушта ё ин ки аз муҳлат зиёд гузаштаро агар истеъмол кунанд, ба ҳолатҳои ногувор, дарунравӣ, ва ин ду ҳолат як мешавад: вирус, бактерия. Вақте ки дарунравӣ мешавад, ин уже аллакай мешавад, гуфтем, бемории ҳам вирусӣ, ҳам бактериологӣ дарунравӣ. Ротавирус, ман дар бораи ин бояд қайд намудам, ки ротавирус ин бисёртар дарунравӣ кори меъдуи рӯдаро вайрон мекунад ва инчунин тамоми узви бадан, ҷисми бадани кӯдак аз заҳролудшавӣ оварда мерасонад ба ҳолатҳои ногувор, исҳол ба оварда мерасонад, дизентерия гуфтам, дигар дигар бемориҳое, ки узвҳои кӯдакро суст мекунанд, масуниятро паст мекунанд. Бояд ба ҳаминҳо ҳам, худатон чӣ хеле ки медонед, дар урфият мегӯянд, ки дарунравӣ ин беморӣ дастони ифлос, яъне ки ба тозагӣ риоя накардан, гигиенаро вайрон намудан, истеъмоли хӯрокҳое, ки нас онро термикӣ гуфтем вай накардан ва ҳам ношушта, ё ин ки бисёр меваҷотро мо нас намешум, қулфинай, масалан, гӯем, малина, ана ҳамин хел меваҳоро нас шушта бо оби гарм онро мо наметавонем безарар карда. Бинобар ҳамин ба ин ҳолатҳо бояд аҳамияти ҷиддӣ диҳем, махсусан он кӯдаконе, ки ширмак ҳастанд, яъне модаронашон шир метиҳанд, ғизои табиӣ, дар ғизои табиӣ мебошанд. Модарон бояд ба қоидаҳои гигиена, тозагӣ бояд сахт ҷиддӣ ва бо масъулият бошанд нисбати кӯдакони худ. Ташаккури зиёд, муаллимаи азиз. Мо бисёр мехостем аз дониши шумо, аз таҷрибаҳои тӯлонии шумо истифода карда бошем ва албатта суолҳои зиёде дорем, суолҳои зиёде ҷамъ шудааст, бисёр мехостем пурсон шуда бошем, лок мутаассифона фурсате, ки мо дар ихтиёр дорем, муаллими азиз, ба анҷом мерасад. Албатта, ман боварии комил дорам, ки бинандагони азиз, ин танҳо нахустин дидори мо нест. Мо албатта боз нақшаҳои дигар дорем. Дар барномаҳои минбаъдина метавонем боз оиди чанд номгӯи беморие, ки гуфтед, ҳатман суҳбат хоҳем кард ва маслиҳату тавсияҳои шуморо то ба бинандагон хоҳем расонид. Барои иштирокатон арзи сипос мекунем, ташаккури зиёд. Ва хуб, бинандагони азизу арҷманд, инҷо мо расидем ба фарҷоми барнома. Бо умеди тандурустӣ ва сиҳативу солимии ҳар яки шумо то барномаҳои дигар хайру хуш мекунем. Солиму бардам бимонед.